ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, дар ин навор ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими турнири UFC 318-ро тамоман бепул тамошо карда метавонед ва боз прогнози Ислам Махачев дар ҷанги Дастин Порье зидди Макс Холлоуэй. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, шаби гузашта ҳамаи иштирокчиёни турнири UFC 318 бо муваффақ вазни даркориро карда охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Дар ин турнир ҳамагӣ 14 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир сеюм муҳориба байни Макс Холлоуэй ва Дастин Порье мешавад ки ин муҳориба барои камарбанди BMF хоҳад шуд. Онҳо аллакай ду маротиба дар октагони UFC вохӯрдаанд ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо Дастин ғолиб шудааст. Бори аввал бо тариқи сабмишн, бори дуюм бошад бо қарори доваро. Ҳамчунин бояд қайд кард ки ин дуюм маротиба аст ки Дастин барои камарбанди BMF меҷангад. Бори аввал ӯ зидди Ҷастин Гейҷи барои камарбанди BMF ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд. Акнун бриллиант ният дорад ки дар охирон муҳорибаи худ пирӯз шуда камарбанди BMF-ро гирад ва карьераи худро ба анҷом расонад. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳориба дар вазни миёна байни Павло Коста ва Роман Копилов мешавад. боз дар ин турнир Кевин Холланд зидди Дэниел Родригес. Дэн Иге зидди Патрисио Питбул. Майкл Джонсон зидди Дэниел Зелхубер. Марвин Витори зидди Брэндон Аллен. Ислам Дулатов зидди Адам Фугит ва боз дигар муҳорибаҳо. Турнир аллакай ҳамин шаб, яъне шаби 19 ба 20 июл аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Ва дӯстон, мисли ҳамавақта мо ҳамаи ссилкаҳои бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм-канали худ Паҳлавон Теҷа пешкаши шумо мекунем ва шумо метавонед ки даромада ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. Барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм-канали мо обуна шавед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Ҳамчунин дӯстон, дарҳол баъди анҷоми муҳорибаҳо мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем ва шумо дар дилхоҳ вақт онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин ҳатман дар телеграм-канали мо Паҳлавон Теҷа обуна шавед. Ҳозир бошад прогнози Ислам Махачев дар муҳорибаи Дастин Порье зидди Макс Холлоуэй. Дастин 100% одами ман аст ва ман ӯро мухлисӣ мекунам. Мо бо ӯ хуб суҳбат мекунем ва агар ки ин охирон муҳориба дар карьераи ӯ бошад, ман фикр мекунам ки ӯ дар қуллаи баландӣ мебарояд ва ҳамаи корро мекунад. Ман ба ӯ барор хоҳонам ва фикр мекунам ки Дастин ғолиб мешавад. Фикр мекунам ки бо қарори доваро пирӯз мешавад. Ҳар дуяшро фавран шикаст додан душвор аст. Ҳар дуяшон зарбаҳоро хуб бардошта метавонанд. Ҳар дуяшон зарбаҳои сахти нокаутӣ надоранд, лекин зарбаҳои дақиқ мезананд. Ҳар дуяш дар стойка ҷангиданро медоранд. Фикр мекунам ки кор дар техника мешавад ва ҳар дуяш кӯшиш мекунанд ки бозии худро ба кор дароранд, гуфтааст Махачев. Дӯстон, оё шумо бо ин прогнози Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ин ки не? Метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.